салом дӯстона, умедворам хона. Якум лайк. Салом алейкум, хуш омадед хоҳарҷон. Раҳмат барои лайк. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Хуш омадед, хуш омадед. Шумо чӣ хел? Наст, саломатиётон аст? Раҳмат, хуш бошед, саломат бошед. Асти кар телефон биёрам ки инҷа нашуд. Салом алейкум, апаҷон созакан. Ва алейкум салом, раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Хуш омадед хоҳарҷон. Ҳама каса хуш омадед духтарон. Наз раҳмат апаҷон. Шумо чӣ хел кати фарзандо? Худо ба шукр. Мо наз раҳмат хоҳарҷон. Ман ин вай плейлист мондагӣ ин чӣ аст? Чӣ буд? Аладушки. Боз ман ин телефонро кушом ки хеле ҳама навишта ҷоду намоӣ намешавад. Ва ин телефоне ки плейлист мондагӣ бошад. Ҳозир чизе пухта истод. И плейлист вай пухта истодам. И балош назана чӣ буд? Ҳозир аладушки. Созен шумо па худо ба шукр. Мо наз раҳмат хоҳарҷон. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Фаҳмо. Хуш омадедон духтаро ҳама каса. Инҷа шиштам берун торик ранге ки ҳаво гирифтагӣ, берун борон, одам зиқ мешавад. Гуфтам ки камтаракак эфир кунам, бо 2-3 бор кардам нашуд. Хай худо ба шукр ин дафъа шуд. Бо фикр кардам ки намешавад ки хай бо шуд. Гуфтам галп занам камтаракак ҳаво безеб, ҳаво гирифтагӣ. Тарафҳои шумо чӣ хел? Ҳаво чӣ хел? Тарафотон чӣ гап асту? Имрӯзаш ки мо бам борон. Шумо кадом шаҳр бубдед? Салом амаҷонаш. Ва алейкум салом. Хуш омадед миллаша. Шумо чӣ хел? Ҷиянҷони ман аст? Рафта расидан ё не? Сахалин баҳа. Ҳозир бисёр ҷозе ҳамирӯз борон додагӣ. Бисёр шаҳрҳои Россияам хеле гуфтам. Лашаҷон меҳмонотон расидан ё не? Ман меҳмоно рафтан зиқ шудам. Ман инҷа гуфтам ки эфир кунам. Зиқ шудам. Бо бачаҳо хоб рафтем. Берун борон, торик. Ассалому алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. Лаззатҷон хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Фарзандон аст? Созен хубен апаҷон? Худо ба шукр. Мо аст раҳмат. Шумо чӣ хел? Не ҳоло омадасан. Ман телефон кардам гуфтам ки намедонам оли рафта истодем. Аз соқу саломат аку рафта расам. Мо баям борон. Борон, берун торик аҷоиб имрӯз бахто. Ҳамихе ҳаво ба одам зиқ мешавад. Алҳамдулиллаҳ шукр. Шумо хубен апаҷон? Худо ба шукр. Мо ҳам наст раҳмат гаштем инҷо. Духтаро яке он касба агар ключ дар кор бошад хай гап зане ки тиям. Хеле ҳама каса хуш омадед духтаро. Азад машалло беҳтарин нағз бошед ҳамеша. Раҳмат. Шумо низ ҳама вақт нағз бошед. ҳозир ой сеюм лайка худам мондам духтаро.
ивай буда камтар? Чӣ буд? Намёк? Мана дабарид нагиратор. Бо ки будан инҷа боло ба? Умари ғарибак. Ключ диямтона, натиямтона. Ключ, шумо канала доште? Буруи беш ба агар ки суратча дошта боша, ман мегӯям канал дошта бош, 5 нафар монетон лайка. Адмикаҷон, кай мерасетон пеши мо? Ай Милашаҷон, Мияпаҷон раҳмат, саломат бошед. Милашаҷон, мо пеши мо нарафтистуде, мо қариб омадетон ми чӣ хел? Куҷо рафтем қариб? Ма дар хона, дар ҷое ки худам, гарма как шиштагӣ, ягон ҷо нарафта. Апаҷонои азиз, видеои нав дорам доен. Милана, салом. Ва алейкум салом Миланаҷон. Хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон назм гаштед зиндагӣ карда дар ин борониҳо? Ё тарафҳои шумо борон нест? Ана дар тобистон барфе бинед, ман нишон метиҳама. Салом Миланаҷон. Лаззат мегӯям, менависанд. Дилам гум зад ошба. Биёе меҳмонӣ. Раҳмат пеш, худо ба шукр. Ман ҳози ош хӯрдам наки. Шӯҳратҷон, ассалому алайкум ва ва баракотуҳу. Апаҷони гулам, ва алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Хуш омадед хоҳарҷон. Шумо чӣ хел? Саломатиётон назм? Фарзандон назм? Милана, не тарафҳои мо офтоб, ҳа назм. Шӯҳратҷон, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад апаҷону хоҳарҷону дугонаҳо. Раҳмат Шӯҳратҷон хоҳар, ба шумо низ муборак бошад ва ба ҳамаи духтарҳо низ рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Ва алейкум салом Шӯҳратҷон. Лаззат менависанд. Шӯҳратҷон, 5 лайк. Раҳмат барои лайк Лаззат. Раҳмат апаҷон. Шӯҳратҷон, ба шумоям муборак бошад. Шӯҳратҷон, раҳмат. Саломат бошед. Милана, раҳмат. Ба шумоям муборак бошад. Оба ҷумъа гузашт қариб, рости гап бегашт. Шӯҳратҷон, апаҷон, иқа шумо бедарак, кам намоед, сиҳату саломат мин. Раҳмат хоҳарҷон ки мепурсед. Тамбал проста. Тамбалӣ дар авҷ. Салом. Ва алейкум салом. Хуш омадед муҳаббат хоҳарҷон. Фикрам меҳмони нав. Раҳмат духтаро барои дастгирии ҳама каса. Ҳар рӯз медаром влог нест. Раҳмат ки мепурсед, раҳмат ки суроғ мекунед. Худо хоҳад мебурорам, насиб бошад влогомо мебурорам. Кӯшиш мекунам ки ҳар рӯз влог партом. Худо хоҳад иншоалло, фақат худо қувват диҳад. Муҳаббат созен хубен апаҷон. Худо ба шукр мо назм. Раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон назм? Милана, роза канид? Роза хабар надорам рости гап. Амирӯз гап задагӣ будам, лекин хонашон ба рости гап намедонам. Хоб бошам, бедор бошам. Лаззат, муҳаббат, салом апаҷон. Созен хубен Лаззат. Иншаалло мешавад ҳаракат кунед. Ҳаракат кардан дар кор. Ман хел беҳаракат шудагӣ ҳастам, ки бовар кунедон. Барои чӣ хел бошам? Абдулло, ман аз ду телефон мондагӣ. Раҳмат хоҳарҷон. муҳаббат, шукрони Аллоҳ хубам. Шумо созен хубен Лолаҷон? Муҳаббат, шумо ки хоҳари мо меҳрӣ боше? Аккаунтуно ба фикрам нав кардя? Духтарои худамоё, лекин аккаунтуно нав карди. раҳмат духтаро барои дастгирӣ ба худо кӯшиш кардан дар кор. Рост гуфтед Лаззат хоҳарҷон. шукрони Аллоҳ хубам. Шумо созен хубен Лолаҷон? Ино хондам Лаззат. Вой, ин кас кӣ бошанд? Хурсанд шудам, мана шинохтен ӯра.
شما نومی شما را که گرفتن ما گفتم که آدمی دختره خودمون نامشون عوض کردگی با میخندم. این هوا هم خیلی بارون شده است که تاریک شده است. بعد من راستیکه بیرون آمده گفتم بعد آچمنای نو گسیل کردیم با من خیلی زیق شدم شیشتم هم خیلی این خانه باید بچه ها خانه خودشون بمیرم هر دوش خواب هوا که خیلی ابر گرفتگی تاریک چی خیلی سوس شده خوابشون را برد از خور رفتیم. من حیران شدم خیلی بچه ها نبودن چی خیلی زور اوچه جونتون میبینین. خدا با شکر همیجا بودن و حاضر بای رفتن. امروز گسیل کردم رفتن هوای بزیق شدم میخواه شیشتم گفتم که ایستا افیر کنم یک 4 ساعت پیش من 5 ساعت نه توبه کردم 4 ساعت پیش من افیر کردنی بودم میکنم. دنیای سبا سلام علیکم و علیکم سلام خواهر جان خوش آمدید. شما چه خیلی سلامتیتون ناز محبت لولا جان من مخلصی شما چه خیلی نمیشناختم تو نه لذت صبر اپا جان سلام سوزین خوبین کنی صبر دنیای سبا رسیم ای کراسیم با رنگ و بولشون اومدن. خوش اومدید خواهر جان شما چه خیلی سلامتیتون ناز لذت کی باشد اپا جان باشین اپا جان محبت رسیم 8 لایک السلام علیکم سوزین همه کسا انشالله و علیکم سلام رحمت برای لایک خوش اومدید. ما ناز خدا با شکر شما چه خیلی سلامتیتون چه خیلی لذت رسیم اپا جان سلام عبدالله رسیم سلام لذت سبا عذر شفاعت یادی خدا السلام علیکم اینجا مفیر کو با یکون کسی فیر داره و علیکم سلام اپا جان خوش اومدید. شما چه خیلی سلامتیتون ناز رحمت برای دستگیری قلبی شکسته سلام ادمیکا چه خیلی شما ناز و علیکم سلام و ناز رحمت خواهر جان شما ناز برای که این روی اواتار کتون چی باشد محبت اپای صفیه جان خوش اومین خوب کن که اومین مهری جان سلام دوستان همگی ساز نازل لذت و علیکم سلام شفاعت اپا جان خوش اومدید رحمت شفاعت یادی خدا خوش باشین خبرهای قندی اپا سلامت باشه اپا جان دنیای 10 لایک با شما کلوچ دین ادمین که شما خواهر باشید اگر مرحمت لیکن اینجا تنها برای زنا بود کنی بینم شما خواهرم به فکر من لذت دوستان در این دستگیری کنین ویدیوی نو دارم رسیم و علیکم سلام شهره جان لولا جان یگان تورتی آسانک بزید به میکسر سفیدش به کاکاو ادمین که در کانال من آبون نشوید خدا خواهد شفاعت یادی خدا رحمت خواهر که قندی اپا سلامت باشین دنیا سب رحمت ما خوب پیش روی مهری مادر هستین شما اپا جان شهر اپا جان شفاعت سازین خوبین اپا جان قلبش کس ادمی که شما چند سال من خدا خواهد چند 2-3 سال دیگر 40 ساله نصیب باشه شفاعت میمرم در این خبره که خوش زبان و برو شدتم بهترین سلامت باشید اپا جان رسیم کیرم دارین که نامتون زود علیش میکنین شفاعت شهره جانم خوبین خوش اومدین اپای صفیه گفته میخندن لیکن سرشون بستگی محبت جان من شناختم تو نه مهری الینت لذت اوک میپزم همین هفته در فکرم بود هرچی گفتین نمیکوبم چی خیل تورت پزم گفته رحمت برای تایخو جان کلی السلام علیکم و علیکم سلام کلین جان خوش اومدید خیلی نه سلامتیتون ناز ویدیوتون دیدم گفتم که کینویش چی گفته با نوشته بودم اموجا حوزی با پرسم تو نه کینویش کی شهره جان اپا جان شفاعت سلامت باشید لذت کیرم دارین رسیم عبدالله کیمی نمیدونم
кадом хоҳарамон да гуфтанд, ки ин аккаунти кадом хоҳари дигарамон гуфтанд, ки ман ду аккаунт катимон дост чи эфира мондагӣ. Ҷан келин чӣ хеле тама каса дугонаҳо худо ба шукр мо наз раҳмат шумо чӣ хеле кӯдакон наз Шӯҳратҷон ҷан келин созен дугонаҷон Лаззат апаҷон палисоска дестен апаҷон адмика телатон иқа ҷун бид дил беҳазор шуд бешӯхӣ Абдулло Абубакр будам рисуем. Шӯҳраҷон духтарчаҳои ширинакатон созанд. Ҷан келин раҳмат наз шукри худо. Аллоҳ шумо чӣ хел. Шукр раҳмат наз келинҷон. Роза салом. Ваалейкум салом. Хуш омадед Розаҷон. Рисуем. Ваалейкум салом. Келин созен Шафоат. Не хоҳарҷон кирм надоранду ҳунари мондан ҷунам. Лаззат. Роза чӣ хел шумон духтаро мо наз раҳмат шумо чӣ хел. Лаззат. Келин салом. Апаҷон созен хубен Шӯҳратҷон созем худо ба шукр раҳмат. Худжанд келин киноя яъне зани амакаш авазсуни ман. Авазсунатон омадан пеши шумо? Ам келин омадан келинчаки нав. Сабо шумо дар куҷо ҳастед? Кадом шаҳр? Ман дар шаҳри Новосибирск хоҳарҷон. Шӯҳратҷон роза созед хубед хоҳарҷон. Келин раҳмат шумо чӣ хел дугонаҷон кӯдакотон наз Шӯҳратҷон ҳо киноя янга мешад. Ман намедонам ҳами як вайба мехондам вақте ки донишгоҳ мехондам як духтарак куҷо буд аз куҷое буд мана киноя мегуфт ман ҳайрон мешудаму хай бо худама ба ин мезадам мегуфтам гуфта бо гап мезадаму лекин ростика ақлам намегирифт ки киноя чи муҳаббат Лолаҷон не нав якта апа гуфт обуна шава каналҳоро алиш карда обуна шудестам ки эфири и апа биромад инҷо омадем раҳмат. Лаззат Роза апаҷон салом созен хубен Роза Адмикаҷон чӣ хел шумо худо ба шукр мо наз раҳмат. И чӣ хеле қалби шикасте ман ключшо нагирам ин кас чӣ бихеле карда? Иш апаи Шафоата ба вай кардан. Ай тоба. Кашта биромада бошанд ё ин ки не? Исключит кардам ман чӣ хеле хел кардаму. Бо ман гап оварда нашудасту. Шафоат ёди худо. 300 секунда рафтиянд тоба астағфируллоҳ. Келин Роза апаҷон салом созен хубен ина хондам Шӯҳратҷон раҳмат созем дугонаҷон иншаллоҳ. Лаззат беҳтарин муҳаббат Роза Шӯҳратҷон соз раҳмат шумо чӣ хел апаҷон. Келин раҳмат ба ҳаматон ман наз шумоҳон ҳама каса наз ҳастед худо ба шукр. Шӯҳратҷон мо киноя келиноя мегӯем. Вали Улшаев 11 лайк мондам салом. Ваалейкум салом хоҳарҷон. Раҳмат барои лайк шумо чӣ хел саломатиётон наз зиндагиё чӣ хел дар фикри шумо будам. Дунёи сабо беҳтарин. Роза Лаззат соз раҳмат апаҷон шумо чӣ хел вали Роза сози ҷону муҳаббат киноя ҷан келин кати ман омада буд наз ку дастёр. Вали Шӯҳратҷон соз хубарҷон чӣ ҳол дорӣ ҷони апаш Лаззат машааллоҳ беҳтарин апаҷон наз бошен ҳамеша алҳамдулиллаҳ шукр хубем апаҷон. Позавлекательни рисуем Шӯҳратҷон келин шумоям лафзи мо гап мезанед Абдулло апаҷони валӣ созен апаҷон келин дар ҷои мо киноя мегӯянд. Роза келинҷон вали келинҷон сози ҷонум маи деди салом ба ҳама. Ваалейкум салом маи деди хуш омадед хоҳарҷон. Роза созен вали апаҷон созен хубен иншааллоҳ вали шукрони Аллоҳ мешавад Абдулло. Шӯҳратҷон апаҷони вали созен хубен фарзандо хубан апаҷонам Роза апаҷони рисуем созен хубен апаҷон келин модари Шӯҳратҷон шумо аз куҷо будед вали Лаззат сози ҷонум Абдулло апаҷони вали нашинохтен Шӯҳратҷон апаҷони вали ман соз раҳмат худо ба шукр. Роза келинҷон шумо созен хубен қалби шикаст чӣ ба ключ гитед адмика охи як каса чӣ кардед як каса заблокировать кардед ман ключа гирифтам ки он кас халос шаванд ки лекин нашуданд ҳозир ман он каса бояд чӣ шавам мана ключ дунёи сабо мобам ключ шавад якта Лаззат алҳамдулиллаҳ шукр шумо хубен апаҷон вали саломатиятон хуб аст иншааллоҳ келин апаи вали шумо наз манам наз шукр. Шӯҳратҷон ман ҳамшаҳри шумо Ғафуров вали дунё сози рисуем соз келин Роза муҳаббат майли хайр апай адмика ба шумо суҳбатҳои хушхоҳона
хайр хоҳарҷон, раҳмати калон омадаи сед барори кор апаҷони азиз дароен. Вали русием сози ҷонум лаззат раҳмат апаҷон. И апаҷонам тез и апаҷонам тезгӯяка сар карданд. Маи деди созен хубен, кӯдакотон созанд. Худо ба шукр, мо наз раҳмат. Шумо чӣ хел? Русием соз ҷонум, шумо созен. Кане ки ба ключ агар дар кор шавад гап занед. Келин Элон якта нависед, ман пропустит кардам, бисёриҳои успед накардосям. Лаззат май дети апаҷон салом созен хубен. Ай бехабар адмика мебахшед, нофаҳмида шудааст. Кулуч дия ӯ кия шафоат ёди худоро гашта чӣ кунед? Аз 300 секунда буроре доли қаҳр кардан бечора. Келин фаҳмод гонаҷон лафзамон монанд бисёри шикафош қалби шикаста касе бошад мебахшед, ман надониста кардам. Мама Осия салом алейкум. Ва алейкум салом мамаҷон, хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон наз? Кӯдакон наз? Майдети раҳмат. Шумо созен апаҷон. Майдети шумо канал доред? Ключ диям силкатонро биёред, кани обуна шавед. Лаззат мама салом апаҷон. Ключ метиям фақат ами чиё боло наравад шуд. Силкаҳо. Мама Осия 12 лайк. Раҳмат барои лайк хоҳарҷон. Рецепти салом. Ва алейкум салом. Хуш омадед хоҳарҷон. Ами қалби шикаста ман нафаҳмидам шумо зан бошед? Зан ҳастеда? Ама подписани бо зангулаш. 13 лайк. Раҳмат хоҳарҷон. Майдети не ман канал надорам хоҳар. Саломат бошед. Хуш омадедтон духтаро як бори дигар. Лаззат рецепти апаҷон. Салам созен хубен. Хуш омадед. Омина гул равған натасвида хоҳари апаш. Гӯшта рехтед ку. Набояд. Вай мумкин тез нишон дода бошам. Лаззат силка мемонад. Рецепт духтаро созен. Худо ба шукр, мо наз раҳмат. Омина апаҷон шумо наз саломатиётон наз? Хуш омадед. Ҳама каса хонагиён наз? Апаҷон ман зан ҳастам. Ман ба шумо обуна бо зангулаш хоҳарҷон. Лаззат Омина апаҷон салам. Ика укаша аҳамият натиед бад метаспад. Не рости гап таспида буд. Просто ман тез кардам мумкин. Қалби шикаста дӯстон обуна шавед. Як кори дигар кардам. Шумо як кори дигара аҳамият надодед. Ман чиаша? Ҳамрӯз бояд берун кӯдакое мебаровардам. Духтарам берун гуфта истодагӣ буданд. Зимистон буд. Бояд лағжонак мерафтанд. Ман ҳами бринҷа об наҷӯшида бринҷа андохта будам. Наминаш лекин чӣ? Хуш бошед. Саломат бошед апаҷон. Рецепт соз апай лаззат шумо чӣ хел? Ва алейкум салом. Раҳмат адмика саломат бошед. Охи вай духтара биёретон апаи кия ки буданд ку шафоат ёди худо разблокировать кунед гашта. Мара шинохтен? Ҳа шинохтам тона. Нейм сарнейм. Салом. Ва алейкум салом. Хуш омадед Неймҷон. Раҳмат духтаро. Мама Осия ва алейкум салом. Раҳмат. Лаззат машалло беҳтарин аз бошен апаҷон. Рецепт алҳамдулилла шукр шумо хубен. Майдети лайка гирен панои худо. Раҳмат барои лайк. Куҷо меравед? Бо биёед хоҳарҷон. Нейм назмин шумон ҳамо наз раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон наз хоҳарҷон. Омина майдети меҳмон шавед. Рецепти майдети ман бем обуна шавен сони равен. Хай шумо ключ диям баъд ин кас обуна шаванд. Ана ключ додам. Бо ин кас ки буданд? Мама Осия шумоям силка мебиёред. Ана чанд вақт эфир накардам. Салом ғарибо. Ва алейкум салом. Аммо вале лекин саломатикотон наз? Худо ба шукр мо наз раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон наз? Ҳама каса наз гаште?
майдети майлаш мешавам. Бахшиш хай кисана ко мега рафту шарманда. Ха бахшиш рост. نیم من شناخته راستیگه من شناخته ایستادم لیکن با بخشش که کم کم نشناخته ایستادم برای که نامی اکاونتتون من همه شناختم و راستیگه با کم کم نشناختم او ایسته اکثری حرفتون نویسیدیون که دو حرف کشایی که مایلش بخشش دیا имя фамилия میشمو نه بفکرم کی نه نه این کس دیگر کس این کس ایمیا فامیله انگلیسی این کس دیگر کس اون کس دیگر کس رو ها چی نختم تو نه ای خوش اومدید کیم اورش بوده پیشتر ها ها نه اون کس او سه کس سری بودیم ها چی نختم تو نه چی نختم شو رجعت من کجون وای سوالی اپای فکسنی دودگی پرده کپک پرده قپک بود است می شوارم عمدن من دیگر ندارم ها پرده قپک بود است یا саволои нағз будам уҷа эфир баҳа саволои нағз буду баъд дигар пагушам эфир кардани будам рости гап танбал шудам ҳами хел ман ё характерам безебиён ки саломатиам хай як хел вақт ко ҳами чихе танбал мешам ко ҳами чиза дастам багирам нервиём беҷо мешавад ҳам хе гирифта бо ин тараф монда мегирам бо мемонам мегирам мемонам ҳам хеле кардан мегирам баъд медоне чӣ шинохте ҳа шинохтам шумо нағз апаҷон саломатиятон нағз фарзандакон нағз вай ман ҳамин доруи глитсин хӯрдам як ҳафта зиёд ана ҳамин доруи глитсин вай шуд доруи глитсин чӣ шуд ҳами одама хоболути ганда мекунад шӯҳраҷон шумо ёфтед ё апаи гуфтам ман наёфтам рости гап ин хелми апаҷон шумо не ман хел не гуфтам ку глитсин авхелинам батар кард рости гап ҳамин глитсин доруи вай будааст ҳамихе ку мегӯи шинам амхе даст почта суст мекунад шӯҳраҷон ҳолиам шумо ҷавоби савол мекубед ми ман дар кадом эфир гуфтам ку нашинохтед ман шинохтам медонед шумо ки барои чӣ глитсин мехӯред ҳамана духтур гуфтагӣ буд барои асабом шуда глитсин хӯрдагӣ будам ҳам глитсинаш як рӯзба 6 та хур гуфт ман 3 та шаб 3 та саҳар хӯрдам ранги мурда борид шудам ранги мурда баъд бас кардам охирша умари ғариба всё 37 сола куҷои хе мешаванд ҳа охи ман пир шудам киҷон хоҳарҷон ҳамсояи мо 46 ой навбашкард астағфируллоҳ не ҳа охи ман шояд шинохтам лекин охи шумо медонед чӣ вай будед сари вай чӣ охи ҳамо хуниба будем ҳамон рӯзи зиёфат не боз номатонро гап занам намешавад охи ҳо ёшу акун надонам не ман пир шудам духтаро
Шӯҳратҷон, шумо чӣ хел тарафҳои шумо тинҷӣ, падару модар, фарзандои падар ҳама нағз чӣ? Кай Тоҷикистон рафтанӣ ҳастед ё не? Ҳусни хафаҳмо апаҷон. Не, охир апа куҷо пир? Бешухе? Лаззат, майлаш хай, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад апаҷоно, майлаш хоҳарҷон. Боз биёед, раҳмат барои дастгирӣ. Медонед чӣ? Ман дута ё сета торт дорам? Дута торт дорам ку. Вай ба партофтагӣ нестам, канал ба духтаро мехаганда. Чӣ ба мазза карси, раҳмат хоҳарҷон. Кухниба набудем ку? Бола нашинохтам. А шумо агане рухсора? Ман апетон. Ҳа, фаҳмидам, апему, лекин ман сахали. Иншаллоҳ апаҷон, ҳа, худо хоҳад. Ман апетон, охир, ҳа, апему, лекин хай, сеюм ҳарфатонам гап зане чӣ? Пухтупаз, ассалому алайкум, созен хубен ҳама каса? Ваалейкум салом хоҳарҷон, мо нағз, раҳмат. Шумо чӣ хел, саломатиётон нағз? Не Ойшагул, не Ойшагул. Кани Ойшагул? Мана гуфтед? Кия гуфтед? Марҳаба, ҳа, шумо дигар касе гуфтасед, ман худамро шинос кардам. Ҳа, хуш омадед хоҳарҷон Ойшагул, ана номатонам шинохтем. Да. Булаш болу ба рӯ буду, инаш да буду, руда, руда, рудайсо? И сеюму чорумаш да? Аввалаш рею у? Руда? Рудайсо, рудаф. Не, хеле ном нест неким. Шумо ба фикрам ки рудо гуфтанӣ будед. Баъди де о будан? Не? Ой, лаззате. Лаззат хоҳарҷон, агар амиҷа боша силкоро удалит кунед майлаш? Руда. Хай шинос кунед, куҷо ба будед? Куҷо ба шузагӣ будед? Хай бахшиш. Имрӯз савол номи мана ёвен чӣ? Номи шумо? Номи шумо? Шумо группа ба нестед? Номи шумо? Номгӯя кан ном ёбак майлаш. Ҳозир Оиша, Сумайя, номои озира замоно гап занам. Нем, апаҷон куҷо рафтед? Рудоба, Румайсо. Не, мана не. Чихе? Мумина. Бо группаям доред чӣ? Ю. Вай группаи ами духтарако. Ами духтаракои ранги ман нимблогери, сарблогери. Як чӣ гап занам? Нем сарнем, ман номашона. Номи ҳамун каса? Ҳа, номашона ёфтан гиред? Руда давом шуд, духтаро бахшиши зиёд. Ман ҳозир ку соат 22:14 шудааст. Ман ҳозир 5 минут бамебиём майлаш. Бахши як кори зарур мефаҳмед ҳаматон. Ман ҳозир секунд бамебиём. Неха секунд бакун нею. Бахшиши пулуда ҳозир ҳамиҷаю, лекин ман гап назадая. Кори зарур дорам. Нем, апаҷон наравед, хай ман ҳозир шумо номатонро ёбам илтимоста. Духтаро навиштаистед, ман ҳозир.
Салом. Салом алейкум. Бай. Ҳама рафчӣ? Абдурахмон тичи 16 лайк. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Раҳмат барои лайк хоҳарҷон. Ба фикрам хоҳарҷон. Духтаро куҷо шудед? Ҳама рафтия? Ҳамихи ба фикрам. Ҳама рафт ба фикрам. Ма як минут ин тараф рафтам, ҳози мебиём, гуфтам ки хай ҳама рафтаст. Чӣ хел шумо? Ман нас, раҳмат хоҳарҷон. Шумо чӣ хел? Саломатиётон нас? Модари Абдураҳмон ба фикрама. Абдураҳмон тиҷӣ. Канал доред ё надоред? Нас, раҳмат. Чӣ рафтед охир? Мо бод вай. Шом шуд. 14 минути шом гузашт ки ман давида омадам. Канал доред? Ҳози ман ключ диҳамтона. Силкатонро биёред кани ман обуна шудагӣ ҳастам ё нестам. Нем апаҷон нагуфтед, наёфтамтона ку бахшиш. Ранге ки ёфтостамтонаю, лекин не, ҳамун кухни бубдеда? Шумо кухни будед? Ключ диҳан апаҷон додам. Ҳамун кухни бубдем? Ё не? Шумо руда гуфтед, лекин ман ростига хеле ном наёфтам. Кани ман силка даром. Ама подписани, ман ҳама ба подписани духтаро. Анами касе бо силка мебиёрад ку. Ман уже обуна шудагӣ. Бози зангулаш кити шудам. Агар не обуна будам. Ҳама каса обуна шавен духтаро, мегӯян Абдураҳмон тиҷӣ. Ин номи фарзандатон? Ман ҳам ҳамин хел. Хай дастгири ҳамдигар акнун, дастгирӣ мекунем ҳамдигаро. Раҳмат апаҷон, саломат бошед. На ранги дигар миллатҳо кошки ҳамин тоҷикои худамон пеш раванд. Номи писарчама ҳан рост. Немҷон? Биёе? Номатонро бо як бор дигар то се ҳарфша хай нависед. Се ҳарфакша. Саломат бошед. Номи писарчамай. Апетон ман. Гулноз. Шумо Гулноз? Шумо апаи Гулноз ё ки он кас? Вай шумо аккаунти шумо вай а? Шумо апаи Гулнозама? Ё ки нем апам, апаи Гулноз. Ман Гул 1995 буд, шаварам номи писарама мондан. Шуд. Шуд. Немҷон, шумо апаи. Не, ин кас не, ин кас дигар. Кас 1995 ку? Немҷон, бахшиши зиёд ки ман шумои дилам сахт шинохтам. Ман шумои дилам шинохта ҳисоси бо номатон аниқ карданам дар кор дия.
Салом. Валейкум салом. Хуш омадед хоҳарҷон Малина. Ман Очи Салмон. Охе диде ман аз аввал шинохтам тунаку. Очи Салмон? Ашмо Наргиза? Очи Салмон. Эй худоҷони ҳаррӯз хашмо насолматиёт нас. Алейкум салом Малинаҷон. 16 лайк. Раҳмат барои лайк нем ҳаррӯз. Ҳа шуд. Шумо нас Салмонҷон нас ҳама нас. Шафоат узр манда занг шуд ман чақчақ. Ҳама чақчақ дорен. Як бор дигар хуш омадед апаҷон. Ҳеҷ гап не ҳан. Малина валейкум апаи Гулноз. Шумо созен хубен? шумо худатон чӣ хел Малинаҷон? Саломатиётон аст? Милаша куҷо шудед? Меҳмонотон омаданд ё наомаданд? Наз раҳмат. Шумо чӣ хел Малинаҷон? Милаша меҳмонотон омаданд ё не? Шафоат хайр ҳеҷ гап не. Ҳама бо як дидан шинос бо ду хешу табор ҳан. Чӣ хел назан мозир бовар кунед зиқ шудам ку ман эфир кардам ки шумо гуфтед чақ кунам гуфта бовар кунем зиқ шудам ҳаво гирифтагӣ сиёҳ ози очумо гусел кардем кӯдако хоб баъд гуфтам ки хай вай кунам диқ эфир кунам гуфтам бо нашуд чанд бор нашуд бо ин дафъа шуд. Малина ай кофтара мурдум ячи шудум шуморо апаи Гулноз мегӯянд Малина. Абдураҳмон апаи Шафоатхон шумо чӣ хел? Абдураҳмон барои чӣ номама дигар Карамдгонаҷон? Ҳанда мумкин пешашон будеду лекин ин кас надиданд шумои кофта гаштана? Нем сарнейм ин аккаунти ки кадом духтаро кардагистана? Шафоат раҳмат ховари қандам мо ҳама хуб тинч соз шумо хубен Абдураҳмон? Соз боша ҳама вақт апаҷон. Милана надидум дар ҳеҷ ҷо шуморо хиҳа. Шукри худо навз. Озиам хеле кунем. Чӣ навиштем ана дигар? Худо навдина ягон эфир надаромадам бобом омаданд ай Тоҷикистон. Чӣ хел наст барои ҳамин Миланаҷон. Малина Шафоат эҳе ҷонам сабқаи ватану агар ҳама чӣ буд бошад мо ҳеҷ гоҳ ғариб намешем. Дар ин ҷо ватана ёд мекунем яко. Ман ҳам эфири апаи Пухтупаз даромада будам тамом. Ман тамоман эфири ягон кас ягон ютуб ҳичи манами вайба не хай видеоҳое дидаму лекин вайба эфир ягон ҷо надаромадам рости гап. Беҳтарин ки хешу табор хуб аст Абдураҳмон. Эфири Пухтупаз тамом шуд. Вай чиҷон нем камила рафта расида боша ё нарасида боша? Телефон кунам гуфтам намешавад оз эфир.
милашаям ҷавоб надодусам, намедонам. Ма имрӯз успед накардум. Як эфир надарӯед, газинем ҷиба мана ҳардудон. Чӣ гапе ки дошта бошед нависед. Хеле хуб, Дина хурсанд. Ҳаду канор надорад. Ҳа, бо бобои Биби наст. Ман на бобо дорам, на Биби дорам, рости гап. Якта бибем дидагӣ, якта бибема дидагӣ, яктаи дигарашона тамоман дидагӣ. Ҳама вақт ҳамин хел бошен апаи Гулноз. Абдураҳмон, ани апаи влог ба успед кадем. Ҳамиҷоя хамони успед кунанд. Манам зиқ шудам. Ҳамин ҳаво аҷоиб имрӯз бо бачаҳо ку ягон рӯзи хеле хоб намерафтем, рафтем он хона ку хонаи худшон хоб рафтем. Ман мегӯям чӣ ба ин қадар оромӣ рафтам ки ҳардаш хоб расидем Камилану ё не? Раҳмат. Васток, салом ба ҳама духтаро созем. Ва алайкум салом Вастокҷон. Моназ, раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон чӣ хел? Кӯдакон нас, саломатиёшон нас. Нем хона ба зиқия мемурӣ. Ҳан, Абдураҳмон, алайкум салом. Нем ҳан. Расиден? Ҳан, расида бошанд, шукр. Малина, созен апаи Васток. Шумо ҳам созен. Хубен, шафоатиёти худо. Бале, хонада аз зиқира мемурӣ. Нем чӣ навистагӣ ҳамин? Нем сарнем. Ному фамилия, а? Ном ва фамилия. Ном фамилия. Ягон кас иваз кард, а, ба фикрам. Ман нашинохтам, гуфтам ки амрӯза вай омада боша. Корбон аст. Хай одам кор кунад агар бовайд, я бо ман хел як чӣ дорад. Як масъулият дорад, я? Як фикри зиёдӣ дорад ки ҳамин корро кардан дар кор. Ин хона ба хай худо ба шукр ҳар рӯз ҳама кор такрор. Вастоксоз, шукронаи худо ҳама каса созен. Чо карда гаштем? Ҳичи мо гаштем амхел. Кӯдакон аст валӣ дар эфиро бобо мекавум ба навасата ки теле ки мара ҷавоб наметӣ. Валиҷон, шумо чӣ хел? Ҳозир шумо дар куҷо? Саломатиётон чӣ хел? Корбор чӣ хел? мо занҳои меҳнатӣ дар ин ҷаба наметонем бекорӣ. Ман ростигама бекор хона ба хай худам хостам кор кунам, лекин намондам хай. Рост, ҳа рост. Роза як ним пайдо шудану рафтам. Милашаям хай як пайдо шудан рафтам, лекин хай хонаи он кас меҳмон рафта ку, меҳмоношон рафтам. Расидан, а? Абдураҳмон, ман обши 4 соат кор дорам тамом. Чӣ кор мекунед хоҳарҷон? 4 соат назм дастгӯ ба чанд сум мегиред агар хай махфӣ набошад? Агар махфӣ бошад ҳеҷ гап не. Малина, ман ҳамиҷаём. Раҳмат хоҳарҷон, раҳмат. Магазин ба сухофрукти. Ҳа. Наз. Оликаш наз аст охи. 4 соат ва акнун чанд сум мегирад? 15 рубл? Вабай? Вай худо. 15 рубл ба пишак офтоба намебурад мегӯянду. Не, ё хато. Ҳо меша. Малина. 15,000 гӯед охи, ҳа? Наз нормально. Ихи 15
15 روبل گفته همه غلطید به پشت. هلو هلو ویلکومه. تhank you. سلام و علیکم سلام خواهر جان، سوزین خوبین؟ خدا با شکر، ما ناز رحمت شما چه خیلی سلامتی ناز مالینه. خندونده همه بخت و غلطوندید به پشت. و علیکم. ای همه شکر شما ناز، خدا با شکر ما ناز رحمت شما چه خیلی فرزندان ناز مالینه. و علیکم. زور کوین افیر به همه زبانه میفهمی، ایسه همه زبانه که به کلوچ دیم یک کس ممکن اون افیری اونا رو کلوچ بارون اولا می آرزو منه مدیراتور کدم بس های اپای کلناس. thank you. انگلیسی خوشی کب زده نمیتونم دخترو. مدینه جون ای خنده وستو اپا انگلیسی هم میتونین. انگلیسی اکو ناز شما ناز سلامتیتون هم خیلی گپا کوپوت هوزی اما با همو گپم هوزی یک از اومده خاطرم برو مدی سیکاو زنم کنی به خاطرم کنی بیاد. How are you؟ جمله میتونسته که مثلا sorry если что не то sorry. شما هم خندین گفتم دید گناه اما مردم خنده نخود که با مالی نره هوشونه کنده که تلخه کف شدن. ای بای بیچاره فکر نکرده سه که برای و اینقدر خنده دوستم نه. ولی و بیچاره تو چنوی میگریزد کانالم پسات کرده میگریزد. من فکر کردم من برای و خندیده باشم. No. کنی لذت در امریکا زندگی میکنه لذت که جوش دید کنی ترجمه کنید گوید که این ما در برای شما نخندیم گپای خودمو بود و فکرم غرق کردن. ای بیچاره خواهی ما که خنده فرسونا دو خیام نفهمیده باشتم خنده های کی قهر کرد اما انگلیچه هم کود دخترک. وای بیچاره نویست خودمو خندیدیم برای وای لیکن نخندیدیم برای دیگر چیز خندیدیم و ما گفتم که وای فکر کرد که برای وای خندیده باشه رفت زریعت بزنم که کنی لینی نون هم خیلی کنه تو بیچاره نفسواییم تریل که شد رفت به فکرم دیا لینی ویلکومه ها اون کسا ویلکومه اون گفته بودم لیکن گشتمی خندیدیم کس قرد کرد از همون پهلوتون تید فروخته تیم. ها شما در کجا کدام شهر بودید؟ اگر نوسفیرسک باشه با پهلوای هر خیل پهلوا پخته تیم تو نه پهلوی تاجیکی و ترکی و اکو وستوچنی باید تا وای کورسک ها شما تماما دیگر جا بودید وای اینا پهلوی تاجیکی پختمو این کس گریختم بیچاره قهر کرده. ها هلو گیتون های لینی های
دخترا با آواز مفهمم که بعد خودم ایزو میکشم به این گپم خودم هم میپزم نیکی نقص میرود ها پهلوی چیزی نازو گفتم کو وای لایک مونده رفت ها قهر نکرده باشد امی خندوی ندیده رفته باشد کن است ایخی گنده دیا یک زبون ندونی روان همین روی که همه برابر همین اسمایل که قطور کرده خندد بو ادمین که از بولو خندد وای все равно فکر میکند که درباره همین گفتم کو وستочный باید و همین پهلوی که توجیکی وای پهلوی روسیه ما توجیکی میگویم پهلوی توجیکی گفته даже нема توجیکی نگفته восточная گفته восточная сладость گفته мондам بعد میگه که چخیل این وستочная نه این تورецکی گفته خیلی گپ بزرگ کرده است بو خیلی گفتم شما هم دلتنگ بودین همه دلتنگ که من خیلی دیا یک از دلش رنج دیو که یکون کار نیطور شود من بسیار فکر میکنم راستی گپ از همین همون گلیسین همین خیلی کارم خودم و خیلی خودم وای میکنم دلتنگ کرده و هر کار کرده از دلتنگم میشنم همین خیلی گنده ای دخترو خیلی بیای یکون نوم یا اینکه یکون چیزی که در خونه هست انا خیلی اون دفعه کرده بودیم بسیار شقور بودم افیری آخر رو کرده بودیم هم خیلی کنیم والله می ارزو زیق نشوید وای لایک مون رفت ها نقص کاری نقص کرد لیکن این خیلی باشد بچوره برای که все равно وای بود اگر می استود خندیدن ما ندیدگش نست من نامی مرا یابین سوال وای خدا نامی ملینا را یابی دخترا مافزون نه مافزون سلام چخیر شما همسایه و علیکم سلام مافزون جان من ناز رحمت شما چخیر سلامتیاتون ناز پدکو ناز کارو چخیر مسکوه ها تینجی لامرزو ملینا درحمون نامی شما تو ناز می ملینا جان نامشو ملینا اوخی ملینا نامتون ягоды малина клубник гули гули точно гули доштему анча духтаро доштем ман куҷо рафтам ҳо назм рамҳо клубник ҷон ҳам малина клубник кани бо ягонта клубник пайдо мешуда станози ҳоли нея не гули ин абдураҳмон тиҷи апаҷон ҳа абдураҳмон гулноз ҳа малина саршавим малика малика як ҳарфуто иваз шудагӣ ба фикрама рост ёфтам не марҷона ё ки меҳрӣ хоҳармон меҳриҷон виктория салом апаҷонсози хубӣ ва алайкум салом хоҳарҷон мо нас раҳмат шумо чӣ хел саломатиётон аст хуш омадед раҳмат барои дастгирӣ охируш де мею де мурод мею де кани духтаро мею де чӣ хеле шуд ма якта номи бачагона ёфтам зер мею де ягон номи духтаро метонед шумо 19 лайк раҳмат барои лайк хоҳарҷон сари ҳарфаш ме охираш де
محمود. نام دخترانه ما خیلی نیفتم. منیل آخرش دی بوده. نه دی کو منیل نه مروارید وات انا یافتن مروارید точно انا می یک تا نام دخترانه هست اولش می آخرش دی. نه موضوع یافتن اگر کابینم نمیبین یافتن انا یافتن یا نه یا مرواریدم نه. عبدالرحمن خواهرجان سилкатон боло рафтаст ку. Значит точно. Бо ман ягон номи духтарона наёфтам охираш де. Марворид биден Малина ҳам Марворид. ҳа биган ман нағз мехоне ки мара Марворид биган ман нағз мебинам. Де набошада ҳамхи Марворид. Офарин Мавзун, офарин ҳамсоя молодец. Анаҳита чӣ Анаҳита? Де набошад Марворид. духтаро шавари ма омда маҳози ина якта безвук карда дора кушо майлаш духтаро баъд он хона рафта яке гам мезанам якини бахши зиёд.